бинандагони азиз, барномаи Субҳи Тоҷикистонро идома медиҳем ва дар ин қисмати барнома суҳбате дорем бо Номурҷон Ғафурӣ, ректори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, доктори илмҳои таърих, профессор. Аксаран вақте дар бораи ё ин ки дар мавриди иҷлосияи 16-ми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанем, ҳарф мезанем, бештар онро ҳамчун иҷлосияи таърихӣ ё ин ки иҷлосияи сарнавиштсоз зикр мекунем. Мегуфтед ки таърихӣ будани ин иҷлосия ё ин ки сарнавиштсоз будани иҷлосияи 16-ми Шӯрои Олӣ дар чӣ зоҳир мешавад? аҳамият ва шукӯҳу шаҳомати ҳар як ҳодисаи таърихӣ албатта бо мурури замон бо як вақт гузаштанаш муайян мешавад. ва дар даврони таърихи навини Тоҷикистон маҳз иҷлосии 16-ми таърихӣ яке аз воқеаҳои хеле ҳам муҳим аст. Ин як иҷлосии сарнавиштсоз аст. мо метавонем ин иҷлосиро ҳамчун як иҷлосии бузург, ҳамчун як иҷлосие ки тақдири миллати моро дар таърихи навин, даврае ки воқеан давраи дигаргуниҳои куллӣ дар ҳаёти мардум мо аст. Барои ҳаминам аҳамияти таърихи он хеле калон аст. 9 сентябри соли 1991 эъломии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон эълон гашт ва мо давлати соҳибистиқлол гаштем. лекин он воқеаҳои пурдаҳшат, он воқеаҳои пурфоҷиае ки баъд аз касби истиқлолият дар ҷомеаи мо, дар кишвари мо рух доданд, он гурӯҳҳои иртиҷоие ки ғаразнок буданд, манфиати ғаразноки худро аз манфиати ҷомеа, аз манфиати кишвар, аз манфиати давлат боло нигоҳ медоштанд, ҷомеаи мо ба гирдоби ҷанги шаҳрвандӣ гӯтавар шуд ва маҳз иҷлосии 16-ми Шӯрои Олии Тоҷикистон ки на дар Душанбе ё дар дигар макон дар Хуҷанд баргузор гардид, албатта хеле аҳамияти калони таърихӣ дорад. 16 ноябр то 2 декабри соли 1992 баргузор гашт. Хеле вазъият ноором буд. Дар ҳамин вақт гузарондани иҷлосия хеле ҳам мураккаб буд. Умуман гузарондани ягон намуд чорабинӣ, ягон маҷлис мушкил буд. Он вақт махсусан дар пойтахти Тоҷикистон ки дар қисмати марказӣ навоҳӣ гирду атрофи он ва махсусан қисмати ҷанубии Тоҷикистонро ки яъне анамин ҷанги шаҳрвандӣ фаро гирифта буд, гузарондани ин анҷуман хеле номумкин буд. ва дар ҳамин лаҳзаи хеле ҳам ҳасос, дар ҳамин вазъияти вазнин дар шаҳри Хуҷанд, аниқтараш дар қасри арбоби ноҳии Бобуҷон Ғафурови назди шаҳри Хуҷанд баргузор шудани иҷлосии 16-ми Шӯрои Олии Тоҷикистон дар ҳамон вақт ин як ҳодисаи хеле ҳам муҳими таърихӣ буд. Кадом масъалаҳоро иҷлосия мавриди баррасӣ қарор дод ва ин масъалаҳо барои давлати тоза истиқлоли Тоҷикистон оқибат чӣ заминаҳоеро ба вуҷуд оварданд? Дар ин анҷуман ки асосан 23 масъала, ин масъалаҳо яке аз якдигаре муҳим буд. Ҳамаи ин масъалае ки аз ҷониби вакилон дар ин анҷуман баррасӣ гаштанд, ҳамашон муҳим буд. Аз худи таъин гаштани худи раиси Шӯрои Олии Тоҷикистон, имрӯза сарвари маҳбуби кишварамон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ва то қабули тамоми он қонунҳо, то ба қабули яъне матни суруди миллӣ ва умуман қабули парчам, ҳамаи инҳо тамоми он қонунҳои дар маҷмӯъ 23 масъала дида баромада шуд. Масъалаҳои хеле ҳам муҳим буданд, тақдирсоз буданд, сарнавиштсоз буданд. ва хуб ки вакилон дар ҳамин ҷо кӯшиш карданд ки ба манфиати ҷомеа, ба манфиати давлати тоза бунёди Тоҷикистон як саҳми худро гузошта бошанд. дар қатори дигар дастовардҳое ки аз иҷлосияи 16-ми Шӯрои Олӣ сарчашма мегиранд ё ин ки ибтидо мегиранд, ҳамзамон яке аз падидаҳои муҳим ин дарёфти сарвари сиёсӣ аст ки бештари коршиносон ин масъаларо дар иҷлосияи 16-ми Шӯрои Олӣ масъалаи калидӣ меҳисобанд ва дар вазъияти мураккаб идора карда тавонистанд ва бардошт гирифтани тақдири имрӯзу ояндаи давлати тоза истиқлол ниҳоят мураккаб буд, мушкил буд ва ин сарвари ҷавон сарфи назар аз мушкилиҳои давр тавонистанд ки аз ӯҳдаи ин масъулият ба хубӣ ва ба сарбаландӣ бароянд. Чӣ назар доред дар ин хусус? Албатта дар ҳамон лаҳзаҳои ҳасос на ҳар кас метавонист ки ҳамин зимоми давлатдориро ба дӯши худ гирад. Ягона фарде ки
ҳамин масъулияти вазнин, масъулияти хеле ҳам ҷонкоҳро ба дӯши худ гирифтан ин муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буданд, ки ба ҳайси раиси шӯрои олии тоҷикистон сарварии давлати моро ба дӯш гирифтанд ва имрӯз мо ҳама вақт фахр мекунем, ки маҳз он кас тавонистанд, ки кишвари моро ба ҳам оваранд, ба ваҳдат оваранд. ҳар як қасами он кас, ҳар як савганди он кас, ки дар ҳамон рӯзҳои иҷлосия танинандоз буд, яъне он кас чандин сухане ки гуфта бошад ҳамашро ба иҷро оварданд. аз ҳамон қасаме ки масалан ман ба Тоҷикистон сулҳ меорам, аз ҳамон савганде ки то он даме ки ҷони ман ҳаст, ҳар як муҳоҷире ки берун аз кишвар аст, ман онҳоро ба ватан бармегардонам. яъне тамоми савганди худ, яъне Тоҷикистонро аз ҳамин нобудӣ, аз ҳамин ҳалокат наҷот додам. ифтихор мекунем, ки аз ҳамон рӯзи нахустини роҳбаришон тавонистанд, ки Тоҷикистонро ба имрӯзия Тоҷикистони гулгулшукуфон оваранд. имрӯз муҳимтарин андеша, муҳимтарин ғоя, ки мо дар атрофи он ҷамъ шавем, муттаҳид шавем, аз нигоҳи шумо чӣ буда метавонад? барои мо шаҳрвандони мо, махсусан барои ҷавонон наврасон, идеяи миллӣ хеле ҳам муҳим аст. дар рӯҳияи миллатсозӣ, яъне миллатдӯстӣ, тарбия намудани онҳо хеле ҳам муҳим аст. ва вақте ки мо анамин воқеаҳое ки вобаста ба мана иҷлосии таърихӣ, вобаста ба ваҳдати миллӣ, вобаста ба он ҳодисаҳои таърихӣ ки дар таърихи навини мо рух доданд, идеяи миллӣ хеле ҳам шакл гирифтааст ва албатта мо боварӣ дорем, умедворам ҳастем, ки минбаъд ҷавонони мо, наврасони мо пеш аз ҳама такя ба ҳамин идеяи миллӣ мекунанд. худи ҳамин воқеаи таърихӣ, иҷлосии 16-уми шӯрои олии Тоҷикистон бисёр чизҳоро барои мо собит намуд, ки мо бояд ҳар як ҳамон масъалаҳое ки дар анамин анҷуман баррасӣ гаштанд, вобаста буданд ба идеяи миллӣ. ҳамин идеяи миллӣ буд, ки тавонист мардуми моро якҷо сарҷамъ кунад. худи ҳамин ваҳдати миллӣ, ягонагии умумии кишварамон ва вобаста ба ҳамин идеяи миллӣ буд, ки мо тавонистем, ки аз ҳамин як вартаи ҳалокатбор яъне бароем. ташаккури зиёд. умед аст, ки ҷомеаи мо, аз ҷумла ҷавонони мо, бо шинохти сарнавишти ниёгони худ ва расидан ба ин рӯзи саодат, яъне истиқлоли комили сиёсӣ, истиқлоли давлати миллии худ, арзишҳои замони соҳибистиқлолӣ ҳифз мекунанд, густариш медиҳанд ва атрофи ин андеша, ки мо як ватан дорем, Тоҷикистон ном дорад ва як пешво дорем, як президент дорем, як роҳбар дорем, муттаҳид мешавем ва барои ояндаи дурахшони Тоҷикистон бештар саҳм мегузорем. бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем, ки суҳбате доштем бо Номонҷо Ғафурӣ, ректори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, доктори илмҳои таърих, профессор. саҳифаҳои дигари барномаи Субҳи Тоҷикистон идома доранд.